Ассалому алайкум, бинандаҳои азизи телевизиони вилояти Суғд. Гурӯҳи эҷодии барномаи «Назаре ба оина» дар муассисаи давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат, ки воқеъ дар шаҳри Бӯстон аст, қарор дорем. Бо мақсади он ки бобати мавзӯъ барномаеро таҳия карда бошем, мо дар ҳамкорӣ бо маъмурияти мактаби президентӣ тасмим гирифтем, ки бобати мавзӯи «Мо тоҷиконро мепӯшем» намоиш дода бошем. Тавре ки мушоҳида мекунед, имрӯз дар барнома тамоми иштирокчиёни мо бо либоси миллии тоҷиконе, ки бо тарҳу намуди гуногун дӯхта омода карда шудааст, иштирок доранд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сиёсати фарҳангпарваронаи худ дар арсаи ҷаҳонӣ мавқеи мақоми хосаи худро доранд. Имрӯз бо шарофати сиёсати хирадмандонаи пешвои муаззами миллат, мардуми сарбаланди кишвар 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо тантана ҷашн мегирад ва боварии комил дорам, ки имрӯз ҳар як фарзанди фарзонаи миллати тоҷик бо ифтихор аз гузаштагони худ, бо арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанги худ метавонад барои насли ояндасоз таъриху тамаддун ва мероси гаронбаҳои моро ба мерос гузошта тавонад. Бинандаҳои азиз, бо як бахши мусиқӣ мо барномаамонро оғоз мекунем. Шунидам ин ки ту ранҷидӣ аз ман, шунидам ин ки ту ранҷидӣ аз ман. Аҷаб не, ғоибон нагӯй акнун, чӣ кардам ин ки ту дил кандӣ аз мано? Зи роҳи ваъдаи худ рафта берун. Чӣ кардам ин ки ту дил кандӣ аз мано? Зи роҳи ваъдаи худ рафта берун. Ҷон, маранҷ аз ман, агар кардам гуноҳе, бидеҳ ҷоно ба ҳарфи ман каме гӯш. Туро ман ҳеҷгоҳе, ҳеҷгоҳе намесозам, намесозам фаромӯш. Чӣ кардам ин ки ту дил кандӣ аз мано? Зи роҳи ваъдаи худ рафта берун. Ками гӯшам мабар ороми ҷонам, нависам бар худи ту токи мактуб. Ту ҳушам мебарӣ, ман чун тавонам ва назморам дар ин ҷодури мадфур. Чӣ кардам ин ки ту дил кандӣ аз мано? Зи роҳи ваъдаи худ рафта Берун. Ҷон, лабад аз рӯи сими тоза бинам, қадат ро чун ниҳоли сабзу зебо, барои зеби дастат лола чинам, аз он рӯи туро созам тамошо. Чӣ кардам, ин чи ту дил кандӣ аз мано? Зи роҳи ваъдаи худ рафта берун, зи роҳи ваъдаи худ рафта берун. Ман мехостам имрӯз дар бораи рисолати либоси миллӣ андешаҳои шуморо шунида бошам. Баргузор намудани чунин маҳфилҳо барои насли ояндасоз чӣ дода метавонад, дар қалби онҳо чиро бедор карда метавонад? Имрӯз дар тамоми қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ҷуз сиёсате, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сиёсати, яъне, хирадмандона, маорифпарварона, инсондӯстона, ятимпарварона, ба ҷуз ин боз як ташаббуси аҷоибе барои мо бонувон ҷорӣ карданд, ки ин ҳам бошад таҷассум ва эҳёи либосҳои миллӣ мебошад. Ва мин ҷумла дар муассисаи давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Бӯстон имрӯз гулдухтарони мо як маҳфиле доранд бо номи «Мо тоҷикона мепӯшем», ва ин албатта таҷассумгар ва эҳёи ана ҳамин ҳунарҳои мардумӣ, эҳёи либосҳои миллии тоҷикона мебошад. Барои он ки дар ҳар баромадашон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд мекунанд ба мо занҳо, ки бояд имрӯз мо на ин ки либосҳои бегона, балки тарғибгару ташвиқгари либосҳои миллии худ бошем. Зеро ки имрӯз, чуноне ки мебинем, мана дар бар духтарони мо, гулдухтарони мо либосҳои атласу адрас, чаканҳои зебо, ки дар ҳар баромадҳо мешунавем, ки ҳафт ранги ана ҳамин гулу чаману боғу бӯстони Тоҷикистонро албатта таҷассумгар аст. Ва дар қадимулайём ҳам мана бибию момаҳои мо низ қайд мекарданд, мегуфтанд, ки духтар бояд ана ҳамин либосҳои сурху сафеду зарду ҳамин хел рангҳои зеборо пӯшида бошад, то ки ин таҷассумгари зинда будани ҳаёт, зинда будани табиатро нишон диҳад. Бинобар ҳамин аз қадимулайём духтарони мо, модарони мо, занҳои мо либосҳои атласу адрасро, ана ҳаминро ба бар мекарданд. Ва ман ҳамчун роҳбари ҳамин муассиса на танҳо ташвиқгару тарғибгари сиёсати хирадмандонаи ҷаноби олӣ, балки ташвиқу тарғибкунандаи ана ҳамин либосҳои миллӣ мебошам, ки бигзор духтарони мо на танҳо дар Наврӯз, дар ҷашнҳои Наврӯз, дар иди бонувону занон, балки бар кадом чорабиниҳое ки набошад, бигзор ба бар кунанд, чунки ин як зебогии хоси зани тоҷик, бонуи тоҷикро нишон медиҳад. Хуб, муаллима, имрӯз дар чорабиние ки мо иштирок дорем, тамоми хонандагони шумо, омӯзгорони шумо бо намудҳои гуногуни либоси миллие, ки аз ҷониби тарроҳон омода карда шудааст, ба бар карданд ва замони муосир либосҳои миллии кӯҳани моро мутобиқ карданд, ҳамҷоя карданд. Ва дар анами муассисаи шумо бо баргузор намудани чунин як маҳфилҳои зебо, на фақат дар иду айём, анами чорабини аксие, ки шумо баргузор кардед, «Мо тоҷикона мепӯшем», ин як иқдоме буд, ки аз ҷониби тамоми мардум дастгирӣ ҳам ёфт. Ва барои анами тарғибу ташвиқи либоси миллӣ, барои ҳунару ҳунармандӣ имрӯз аз ҷониби роҳбарияти кишвар низ барои ҳунармандон грантҳо ҷудо карда шудааст. Дар муассиса шумо гуфтед, ки як маҳфили зебое ҳаст барои омода намудани ҳунару ҳунармандон аз миёни хонандагон ва ба рӯзғордорӣ омода кардан. Ин яке аз анъанаҳои миллии мо тоҷикон аст. Самти омода кардани духтарон барои соҳибкасб гардидан, барои ба рӯзғор омода кардан дар муассисаи шумо чӣ гуна ба роҳ монда шудааст? Ташаккур. Дар муассисаи мо аслан 31 маҳфилҳои фанниву касбӣ амал мекунанд, ки барои омода кардани духтарон ба самти оиладорӣ ду маҳфили касбӣ амал мекунад. Ин ҳам бошад яке пазандагӣ ва дигаре дӯзандагӣ, ки боз бофандагӣ низ аст. Ва дар ҳамин маҳфилҳо муаллимаҳои ҳунарманду гулдасти мо Зияева Раънохон ва Абророва Маҳфузахон дарс медиҳанд, сабақ меомӯзанд. Ва ин гулдухтарони мо бо баробарӣ дар ҳамин маҳфилҳо, бо баробарӣ ба пухтупазу ба дигар корҳо машғул шуданд, боз дар ҳамин самти гулдӯзию кашидадӯзию хӯрокдӯзию дигар самтҳо низ фаъолияти худашонро идома дода истоданд. Ва дар ҳар чорабинию намоишномаҳое ки мешавад, дар шаҳр мешавад, дар вилоят мешавад, намоиши анамин дасти сохти гулдухтарони мо ва муаллимони мо дар ин ҷо дар маързи тамошо гузошта мешавад, ки ин боиси ҳам ифтихори мо аст ва ҳам мо дилпур ҳастем, ки духтарони мо дар оянда ба оиладорӣ аллакай омода мешаванд. Саломат бошед. Бинандаи азиз, албатта, мақому манзалати омӯзгорро Пешвои муаззами миллат аз рӯзҳое ки ба сари қудрат омаданд, ҳамеша зери таваҷҷӯҳ қарор медиҳанд. Муаллими азиз, имрӯз баробари он ки шумо дар анамин дабистон барои хонандагон илм меомӯзед, дониш меомӯзед, барои бедор кардани ҳисси баланди ифтихори миллӣ ва зебоипарастии эшон низ саҳм мегузоред. Баргузор намудани анами чорабиниҳо, маҳфилҳое ки вобаста ба тарғибу ташвиқи сару либоси миллӣ аст, чӣ гуна ҷараён мегирад ва он чӣ дода метавонад? Ташаккур, муаллимаи азиз. Либоси миллӣ яке аз арзишҳои муқаддаси ҳар як халқу миллат ба ҳисоб меравад. Он на фақат воситаи пӯшиш, балки оинаи таърих, расму оин, ҳувият ва ҷаҳонбинии мо мебошад. Либосҳои миллии тоҷикона, атласу адрас, чакану зардӯзӣ ва дигар намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ хоси миллати тоҷик мебошанд. Либосҳои миллии тоҷикона шаҳодат аз фарҳанги ғанӣ ва тамаддуни кӯҳани миллати тоҷик мебошанд. Имрӯз дар муассисаи мо чорабинӣ таҳти унвони «Мо тоҷикона мепӯшем» баргузор гардид. Дар имрӯза чорабинӣ гулдухтарони муассиса ва омӯзгорони муассисаи мазкур либосҳои шинаму зебои тоҷикона, яъне атласу адрас, чакану зардӯзиро ба бар намуда, бо ҳамин ифтихори баланди худ, арҷгузорӣ ба анъанаҳои миллӣ намоиш доданд. Боиси ифтихор аст, ки Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисёр ба анъанаҳои гузаштагони мо, анъанаҳои миллӣ арҷгузорӣ карда, таваҷҷӯҳи хос зоҳир менамоянд. Моён низ, омӯзгорон ва гулдухтарони муассиса, ин сиёсати пешгирифтаи Пешвои миллатро ҷонибдорӣ намуда, ҳамеша кӯшиш мекунем, ки ба ин анъанаҳои миллии худ барои эҳё намудан саҳмгузор бошем. Дар тамоми муассиса, ташкилоту идораҳо бахшида ба тарғибу ташвиқи либоси миллӣ чорабиниҳои гуногун баргузор мегардад ва Пешвои муаззами миллат ҳам дар баромадҳояшон таъкид месозанд, ки барои нигаҳ доштани таъриху тамаддун ва фарҳанги миллӣ аз боғча оғоз карда замина бояд гузошт. Аз боғча, мактаб ва донишгоҳ, дар маҷмӯъ ҷомеа бояд бетараф набошад, барои он ки мо метавонем дар ҳамин сурат либоси миллӣ, арзишҳои миллии хешро ба оламиён бори дигар муаррифӣ карда бошем. Пеш аз ҳама мо аз даврони истиқлолӣ бояд аз таъриху тамаддуни тоҷикон огаҳ бошем. Ва сухан дар бораи созандагӣ меравад, бунёдкорӣ меравад, ободӣ меравад. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз лаҳзаи ба даст овардани истиқлолият таваҷҷӯҳашон ба арҷгузорӣ ба анъанаҳо ва суннатҳои миллӣ аст. Ва сухан дар бораи фарҳанг ки рафт, бояд имрӯз мо таваҷҷӯҳи хешро ба андешаҳои Пешвои муаззами миллат мекунем, ки Пешвои миллат дар тамоми баромадҳояшон таъкид мекунанд, ки бояд сиёсати пешгирифтаи имрӯзаи ҳукуматро мо дастгирӣ кунем, ба он хотире ки ҳамаи давлатро вақте ки ба арсаи ҷаҳонӣ ном мегиред, пеш аз ҳама бо забони миллияшон ва фарҳанги миллияшон мешиносанд. Ва мо фарҳанги баланди таърихӣ дорем. Агар рисолати бузургашро агар андеша кунем, китобҳоро варақгардон кунем, либоси миллӣ ин анъанаҳои беҳтарини суннатии мо аст, ба хотире ки зани тоҷик олиҳа аст, зани тоҷик ба нангу номус аст. Зани тоҷик имрӯз ифтихор аз он мекунад, ки ҳамеша барои тарбияи насли созанда саҳми хешро гузорад. Албатта, ячейкаи асосии сохтори давлатдорӣ аз оила ба вуҷуд мебиёяд ва падару модарони мо, яъне ки бобою модаркалонони мо, пеш аз ҳама ана ҳамон либосҳои чакану атласу адрасро мепӯшиданд. Ва имрӯз дар замони истиқлолият бояд мо ба ин масъала таваҷҷӯҳи хосаро зоҳир кунем ва тарғибу ташвиқ кунем, ки миллати тоҷик аз анъанаҳои таърихии хеш бохабар бошанд. Ва дар муассисаи мо, дар мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқат, бо дастгириву ҳаракатҳои директори муассиса маҳфилҳои алоҳидаеро низ ҷорӣ карданд, ки дар ин маҳфилҳо хонандагон оиди дӯхтани либосҳо, оиди пӯшидани либосҳо ва тарзи либосҳое, ки инҷо дар боло қайд кардем, яъне ки намудҳои либосҳо, чӣ мегиранд, дониши мукаммал мегиранд, меомӯзанд. Ин ҳам як ифтихор аст, ба он хотире ки бори дигар таъкид мекунам, ин баланд бардоштани арзиши миллӣ, баланд бардоштани фарҳанги бои тоҷикона мебошад. Хуб, ташаккур, устод. Ман гумон мекунам, ки имрӯза маҳфиле, ки мо дар ҳамкорӣ бо шумо инҷо ба намоиш гузоштему сабт карда истодем, барои боз ҳам баланд бардоштани ҳуввияти миллии он нафар тамошобиноне, ки барномаи моро тамошо мекунанд, мусоидат хоҳад кард. Ва ман мехостам фаҳмам, ки имрӯз анамин акси шуморо, яъне мо тоҷикона мепӯшем, зери чунин аксия шумо як чорабиниро баргузор кардед, аз ҷониби омӯзгорон ва хонандагон, аз ҷониби волидайни онҳо чӣ гуна дастгирӣ ёфт ва ҷавобан ба анами иқдоми шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ гуна фикрҳоро шумо хонда тавонистед? Ташаккури зиёд. Дар ҳақиқат, муаллими азиз, аксияи мо тоҷикона мепӯшем пеш аз ҳама, албатта, мо барои тарғибаш кӯшиш мекунем ва бори дигар дар боло қайд кардам, занҳои муассиса, муаллимаҳои меҳрубони мо, роҳбарони синфҳо, чунки 90% роҳбарони синфҳо зан ҳастанд ва ҳамеша дар соатҳои тарбиявӣ барои тарғиби либосҳои миллии тоҷикона дарсҳои алоҳидаеро баҳри гулдухтарони мо, яъне ки шогирдони мо, матраҳ мекунанд. Ва албатта, таваҷҷӯҳи падару модар ҳам зиёд аст ва падару модар ҳам мехоҳанд, ки шароит муҳайё созанд ба хотири таълиму тарбия гирифтани фарзандашон ва огаҳ будан аз худшиносиву худогоҳиву ва фарҳанги миллии тоҷикона. Ва ин аз чӣ оғоз мешавад? Ҳар як зиёӣ, ҳар як омӯзгор бояд тарғибу ташвиқи фарҳанги миллиро карда бошад, ба хотире ки имрӯз таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати фарҳанги волои тоҷикона баланд аст. Ва имрӯз бинед, ки дар арсаи ҷаҳонӣ номи Тоҷикистон аллакай ҷой шудааст ва шумо ҳам огаҳ ҳастед ва аз телевизионҳо, аз шабакаҳо мо огаҳ мешавем, ки Тоҷикистон рӯзҳои фарҳангии хешро дар давлатҳои хориҷа мегузорад, ба мисоли Фаронса, ба мисоли Штатҳои Муттаҳидаи Амрико, ба мисоли Федератсияи Русия ва дигар давлатҳои абарқудрате, ки имрӯз бо Тоҷикистон шартнома доранд, ва зиёда аз 170 давлати дунё имрӯз моро мешиносанд. Аз ин бармеояд, ки харитаи Тоҷикистон дар ҷаҳон муаррифӣ шудааст, лекин моро бо ан ҳамин таърих, бо ан ҳамин фарҳанги миллиямон хубтар мешиносанд. Мавриде агар олимон доир ба фарҳанги миллӣ, доир ба таъриху тамаддуни тоҷикони мо чӣ мекунанд, тадқиқотҳои илмӣ мегузаронанд ва аз ин бохабар мешаванд. Ва бори дигар таъкид мекунам, вақте ки шумо сухан дар бораи тарғибу ташвиқи ин аксия гуфтед, аллакай андешаҳои зиёдеро мо аз шабакаҳои иҷтимоӣ гирифтем ва аҳсанҳо ҳам хонданд ва бисёр занҳои бароманди мо, занҳои собиқадори мо ҳам андешаҳои хешро ибрози назар карданд, ки бояд мо насли созандаро ба рӯҳияи ватандӯстӣ, ба рӯҳияи хештаншиносӣ ва огоҳ будан аз фарҳанги миллӣ омӯзонида бошем. Ва аз ин ифтихор мекунем, ки аллакай духтаракони мо дарк мекунанд, ки онҳо тоҷик ҳастанд, дарк мекунанд, ки аз арзишҳои миллӣ бохабар мебошанд. Ва онҳо низ аллакай тоҷикона либос ба бар карда истоданд. Хуб, бинандаҳои азиз, иштирокчиёни барнома, ҳоло мо бо иштироки гулдухтароне, ки имрӯз дар тан либоси миллӣ доранд, як бахши намоиши либосро ҳамроҳ тамошо мекунем, баъд сабтамонро аз барнома идома хоҳем дод. Моро ҳамроҳӣ намоед. Яке аз иқдомҳои неки Пешвои Муаззами миллат ин аз ҷониби Пешвои Муаззами миллат рӯи чоп овардани шоҳасари Абулқосим Фирдавсӣ «Шоҳнома» ва дастрас намудани ин шоҳасар ба ҳар як оилаи тоҷик мебошад. Бинандаи азиз, ҳоло як бахши шоҳномахонӣ дорем, моро ҳамроҳӣ намоед, баъд мо сабтамонро идома медиҳем. Ман Холиқова Гулсум, хонандаи синфи чорум. Порча аз достони Шоҳномаи Фирдавсӣ, огоҳӣ ёфтани модар аз кушта шудани Суҳроб. Ғирев омад аз шаҳри Турон замин, ки Суҳроб шуд кушта бар дашти Кин. Хабар зо ба шоҳи Самангон расид, ҳама ҷома ба хештан бардарид. Ба модар хабар шуд, ки Суҳроби гурд ба теғи падар хаста гашту бимурд. Бизад чангу бидрид пироҳанаш, дурахшон шуд он лаъли зеботанаш. Баровард бонку ғиреву хурӯш, замон то замон зӯҳа мерафт ҳуш. Мар он зулфи чун тоб дода каманд, ба ангушт печиду аз бун биканд. Равон гашта аз рӯи ӯ ҷӯи хун, замон то замон андар омад нагун. Ҳама хоки тира ба сар барфиканд, ба дандон зи бозуи худ гӯш канд. Ба сар барфиканд оташу барфурӯхт, ҳама мӯи мушкин бар оташ бисӯхт. Ҳаме гуфт, ки эй ҷони модар, кунун куҷои сиришта ба хоку ба хун? Ду чашмам ба раҳ буд, гуфтам, магар зи Суҳробу Рустам биёбам хабар. Гумонам чунин буд, гуфтам, кунун бигаштӣ ба гирди ҷаҳон андарун. Падарро ҳаме ҷустиву ёфтӣ, кунун бомадан тез биштофтӣ. Кунун ман киро гирам андар канор? Кӣ хоҳад будан маро ғамгусор? Киро гӯям акнун бар ҷои ту пеш? Киро гӯям ин дарду тимори хеш? Ман Хоҷаева Ноҳид. Оғози китоб. Ба номи Худованди ҷону хирад, каз ин бартар андеша бар нагзарад. Худованди ному худованди ҷой, худованди рӯздиҳу раҳнамой, худованди кайҳону гардон сипеҳр, фурӯзандаи моҳу ноҳиду меҳр. Зи ному нишону гумон бартар аст, нигорандаи баршуда гавҳар аст. Ба бинандагон офаринандаро набинӣ, маранҷон ду бинандаро. Наёбад баду низ андешаро, ки ӯ бартар аз ному аз ҷойгоҳ. Сухан ҳар чизин гавҳарон бигзарад, наёбад баду роҳ ҷону хирад. Хирад гар сухан баргузинад ҳаме, ҳамонро гузинад, ки бинад ҳаме. Ман Шаҳзодзода Ширин. Гуфтор андар офариниши олам. Аз оғоз бояд ки дони дуруст, сари мояи гавҳарон аз нахуст, ки Яздон зи ночиз чиз офарид, бадон то тавоноӣ омад падид. Ва зӯй мояи гавҳарон омад чаҳор, бароварда беранҷу берӯзгор. Яке оташи баршуда тобнок. Миён боду об аз сари тира хок. Нахустин ки оташ зи ҷунбиш дамид, зи гармиш пас хушкӣ омад падид, вазон пас аз ором сардӣ намуд, зи сардӣ ҳамон боз тарӣ фузуд. Чу ин чор гавҳар ба ҷой омаданд, зи баҳри сипанҷӣ сарой омаданд. Гӯҳарҳо якандар дигар сохта, дар рӯдоҳу ду бурҷ омад падид, бидахшид донанда чунон сазид. Ман Худойбердиева Бунафша, хонандаи синфи 5. Гуфтор андар офариниши офтоб. Зи ёқути сурх аст чархи кабуд, на аз боду обу на аз гарду дуд. Ба чандин фурӯғу ба чандин чароғ, биёроста чун ба Наврӯз боғ. Равон андарӯ гавҳари дилфурӯз, казӯ равшаноӣ гирифтааст рӯз. Ки ҳар бом доде чу зарин сипар, зи машриқ барорад фурӯзанда сар. Чу аз машриқ ӯ сар ба ховар кашад, зи машриқ шаби тира сар баркашад. Нагиранд мар якдигарро гузар, набошад аз ин як равиш ростгар. Аё он ки ту офтоби ҳаме, чӣ будад ки бар ман натоби ҳаме? Бинандаи азиз, барномаи назари ба оина ва ман бо як нафар омӯзгоре, ки имрӯз дар муассиса барои таълиму тарбияи хонандагон машғул ҳастанд, ҳамсӯҳбат мешавам. Мехостам фаҳмам, ки андешаи шуморо бобати арҷгузорӣ ба ҳамин либоси миллиро чӣ гуна метавонед шарҳ диҳед? Мо бояд чӣ кор кунем, ки насли ояндасози мо ба анъанаҳои миллӣ, либоси миллӣ, таъриху тамаддуни мо арҷ гузошта тавонанд? Либосҳои миллӣ оинаи таърих, фарҳанг ва ҳувияти ҳар як миллатанд. Онҳо аз насл ба насл гузашта арзишҳои ахлоқӣ, зебоипарастӣ ва ҷаҳонбинии мардумро инъикос менамоянд. Арҷгузорӣ ба либосҳои миллӣ на танҳо эҳтиром ба гузашта, инчунин посдорӣ ба худшиносии миллӣ мебошад. Дар фарҳанги тоҷикон адрасу атлас, чакан ва тоқӣ ва дигар навъҳои либосҳои миллӣ бо рангҳои гуногун ва нақшу нигори хос ифодакунандаи зебоӣ, озодӣ ва дӯстӣ мебошанд. Ба бар намудани либосҳои миллӣ дар рӯзҳои идҳо, ҷашну маросимҳо ва ҳамоишҳои фарҳангӣ ҳисси ифтихори миллиро боло намуда, ҷавононро ба дӯст доштани арзишҳои миллӣ оварда мерасонад. Имрӯз пос доштани либоси миллӣ ва ба бар намудани он масъулияти ҳар як фарди ҷомеа мебошад. Бинандаҳои азиз, ин буд барномаи назаре ба оина, ки дар мавзӯи мо тоҷиконро мепӯшем аз муассисаи давлатии мактаби президентӣ барои хонандагони болояқат, ки воқеъ дар шаҳри Бӯстон аст, сабт карда шуд ва манзури шумо кардем. Ман барои ҳамкорӣ ба роҳбарияти мактаби президентӣ изҳори сипос мекунам, барои он нафароне, ки имрӯз дар барнома ширкат варзиданд ва фарҳанги либоспӯшии миллии моро намоиш доданд, изҳори сипос мекунам. Бо боварии комил гуфта метавонем, ки имрӯз мардуми сарбаланди тоҷик бо арҷгузорӣ ба арзишҳои миллии хеш ояндаи дурахшони кишварро ба насли ояндасозаш ба мерос гузошта метавонад ва бори дигар таъриху тамаддуни бои хешро ба ҷаҳониён муаррифӣ месозад. Ва умед бар он дорам, ки имрӯз мардуми сарбаланди кишвар зери сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастовезҳои арзанда саҳми хешро баҳри пешбурди кишвар хоҳанд гузошт. Хайр, сиҳатманду сарбаланд бошед.